BMW қош, соли барориш 2009, дӯстони азиз. Мани намуди берунаи мошин. Ин оинаҳои сиёҳшиша буданд. Ҳуҷҷатош чӣ хел оинаоше? Як соли набудааст ҳуҷҷатош. Мани намуд дастқафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Дохили салон чор электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, робот, дӯстони азиз. Мана бортош компютер, климат контроль, мультирул, ҳама наворотош ҳаст, дӯстон. Пробегаш 190 ҳазор километр пробег. Обогрев сидений, бо сиденьо лифт. Кожаный мебошад сиденьош. Ман ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Мана. Мотор 2,5, сӯзишвориш бензин, дӯстон. Расход чӣ қадар бензин кунед? 11 литр ва 100 километр мегардад, дӯстон. Ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 120 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 3 8 28 30. BMW, соли барориш 96, дӯстон. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Мана, дӯстон, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначош электроника, коробкаш механика, дӯстони азиз. Дута сиденьяҳои пеш обогрев сидений, инҷа монитор дорад, CD плеер дорад. Пробег 297 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Аболи сиденьяро каш кашидагӣ. Ман ин, дӯстон, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишвориш газ бензин, газаш евро 4, расходаш 10-та газ киди 75 километр мегардад, дӯстон. Бензин ба 12 литр киди 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 830 00 54. BMW тройка, соли барориш 2008. Намуди берунаи мошин, дӯстон. Намуд аз қафои мошин. Дохили салон чор электропакет, оиначош электроника, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, центр замок, калиташ старт стоп. Пробег 288 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишвориш дизел, расходаш 10-та чанда? 6 литр ва 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 54 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 55 3 то 2 55. 52. BMW Қош, соли барориш 2007, дӯстони азиз. Намуди берунаи мошин. Ҳуҷҷатош моҳи январи соли 2021 ҳуҷҷат кардагӣ, то соли 2022, дӯстон. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон: чор электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, бортош компютер, климат-контроль, мультируль, ҳама наворотош ҳаст. Калиташ старт-стоп, дӯстон. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. 147 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденьеош лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ман ин байнашанда мини-бар ҳаст. Мана аболи сиденьеҳо рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. Мотор се, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар газ киде? Расходаш 10 литр газ киди, 65 70 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 867 00 71. BMW, соли барориш 99, дӯстон. Яъне намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон: чор электропакет, оиначаош электроника, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, дӯстон. Пробег 337 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, аболи сиденьеҳо рӯйкашҳо киштагӣ. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор ду, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар? Расходаш 10-та газ гири, 70-80 километр мегардад, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 839 67 67. 839 67 67. BMW Қош, соли барориш 2004, дӯстон. Намуди берунаи мошин. Ҳуҷҷатош як солина. Мана. Чор паҳроникҳои қафо. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин ҳолати салони пеш: чор электропакет, дута оиначаи пеш электроника, коробкаш автомат, бортош компютер, климат-контроль, мультируль, центр замок. Дӯстони азиз, рулош лифт. Пробегаш, пробег маълум намефаҳмем ози. Пробегаш чанд? Сиденьеошам лифт. Пробегаш, мотор 2,5, сӯзишвориш газ, бензин, евро 4 ан газаш. Газаш евро 4, дӯстон. Расходаш 13 литр гуфтасиян, 100 километр 13 литр, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 911 11 11 666. 666.